салом аз ин шалогу хоҷа ҳастам. дар рӯбарӯи шумо имрӯз 16 апрел аст ва расо соати 1 ба вақти программа шуморо дар пахши мустақими радиои озодӣ мунтазирем. ду марзбоне ки дар шимоли тоҷикистон ба куштори як моҳигир муттаҳам шуда буданд ба муҳлатҳои тӯлонӣ равонаи зиндон гарданд. тафсилотро дар барномаи мо хоҳед фаҳмид. тоҷирон аз Самарқанд ба Хуҷанд омаданд. оё нону меваҳои самарқандӣ фаровон мешавад? сарбозони амрикоӣ дар Сурия мемонанд ва ё ки билохира аз он ҷо берун мераванд. ҳақ ба ҷониби кадом тараф аст? дар рӯзҳои ид мо одат кардаем ки бештари мардум аксаран дар берун аз масҷидҳо ҳатто намоз мегузоранд, вале дар ҳамин ҳол мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки теъдоди масҷидҳо барои намозгузорон кофӣ аст. қолинбофони афғон мегӯянд ки ҳар тире ки ба қалби Кобул мерасад ва ҳар таркише ки дар он ҷо сурат мегирад, ин тир ба дили онҳо ва пеш аз ҳама ба истеҳсоли қолинбофӣ дар ин кишвар аст. диплом бошад, русӣ бошад ва ё чаро ҳарчи бештари ҷавонони тоҷик мехоҳанд дар Русия таҳсил бикунанд? Ин ва дигар хабарҳои бештарро шумо метавонед дар Озодӣ видео YouTube дар барномаи хабари радиои Озодӣ баъд аз 2 соати дигар бубинед.